салом дӯстон, нахуст барои ҳамаи шумо тансиятӣ ва бароли кор мехоҳам. Бонуе ки дар лаби баҳри Сиёҳ я Анталияу ҷазираҳои Канарияӣ истироҳат доранд, истироҳати бо фароғат ва ба онҳое ки рухсатии меҳнатии худро дар андова кардани болои бом ё гандумдаравии пушти сар дорад, ҳамчунин барор мехоҳам. Хаста набошед дӯстон, охир мо шумо дар ҳар куҷое набошем, дар чӣ ҳолате набошем, мухлиси футбол боқӣ мемонем. Ана маҳз барои ҳамин тағйиротро дар олами футбол пайгирӣ мекунем. Бахсу ончиро ки дар Барселона мегузарад, мо инҷо барои шумо қисса мекунем. Ҳамагӣ чанд дақиқа вақти худро сарф кунед то бидонед ки мо имрӯз бароятон чӣ омода кардем. Таксарӣ, поза ёнбош ва рафтем. Дӯстон, бозии ҷоми Аврупо дар ҷӯшу хуруш аст ва рӯз то рӯз беҳтар мешаванду бадтар не. Моро бозан шавқвартар шудани ин бозиҳо дӯстони мо аз 1х коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Инчунин ҳамаи обуначиёни моро ки то ҳол регистратсия накарданд, дар аввалин пардохт бо промокоди Барса тиҷи то 1140 сомонӣ бонус интизор аст. Маълумоти бештар дар комментария. Барселона дунбола кардани бозингарони Ман-Ситиро дар ин бозори трансфери идома дода истодааст. Чанде беш хабар дода будем ки Бернардо Силва Ман-Ситиро тарк мекунад ва варианти аслии гузариши ӯ ин Барселона мебошад. шаҳриёни муовизатгари худро каму ғам не 60 миллион нарх монданд ва акнун Барсаро лозим аст ки бори харидории ӯ пул ёбад. Маълум аст ки Лапорта пул надорад. Надорад яъне чӣ? Надорад на ба маънои он ки як лимча орд харидан наметавонад, балки барои харидани Силва ва боз чандин нафарони дигар ки мебояд ин тобистон ба Барса гузаранд. Ана барои ҳамин Лапорта усули алишбадаракро пеша кардааст. Барса мехоҳад дар трансфери Силва, Сержи Роберто ё Тринкауро ба қавле қуш кунад. Дар навбати худ Гвардиола омодаи қабули варианти Роберто мебошад. Дар бораи Тринкау ҳанӯз чизе гуфта намешавад. Бо ин роҳ нархи бозингари португалӣ метавонад андаке поён равад. Вале инҷо ду омили дигар аст ки дар харидории ӯ бо ин нарх монеа мешавад. Якум, баромади мунтахаби Португалия дар Евро 2020 ва иштиёқмандии Атлетико ба Силва. Вале бозам ин бартарии Барса аз Атлетико ин аст ки худи Силва хоҳишманди гузариш ба Барса мебошад, зеро ин шаҳрро зиёд дӯст медорад ва замони роҳбарии Гвардиола пайваста бозиҳои Барсаро дар Камну тамошо мекард. Хулас, қисса ҳанӯз идома дорад. Месси дар Барселона мемонад. Ман дар ин бора оромам. Албатта мушкилиҳо ҳастанд, аммо ман боварӣ дорам ки ҳамааш ба хубӣ ҳал мешаванд. Мо дар ин бора рӯзҳои наздик эълон хоҳем кард. Албатта ҳанӯз санаи аниқро гуфта наметавонем, вале он ҳамин моҳ ё 24 дар рӯзи таваллуди ӯ ё 29 дар рӯзи таваллуди ман хоҳад буд. Агар чизеро нафаҳмида бошед, мефаҳмонам. Гап сари тамдиди шартномаи Месси мерояд ки Лапорта сари як суҳбат дар ин бора гуфтааст. Аслан дар ин бора қаблтар низ гуфта будем, яъне Месси 2 соли дигар бозӣ мекунад, баъд Америка меравад ва баъд омада дар Барса як вазифаи хубро мегирад ва барои ин ҳама дар 4 соли оянда 240 миллиони Лапортаро аз худ хоҳад кард. Гуфти бобои ғулом худо битият, даже фамилията намепурсад. Аслан гузариши Серхио Агуэро маънои онро дошт ки Месси ба ягон ҷо намеравад ва Лапортам ба ваъдаи худ ки ҳини интихоби президентӣ дода буд вафо мекунад. Ба фикрам фаромӯш накардаед ки Лапорта гуфта буд ки дар сурати интихоб шуданаш Мессиро ба дандон хоҳад қапид. Лапорта инчунин дар ин суҳбат оид ба гузариши бозингарони нав гуфт ки дар бозори трансфери бозингароне ки Барселона ба онҳо таваҷҷӯҳ дорад кам нестанд ва эҳтимол ин тобистон бо рӯи ивазкунии бозингарон чандин нафар ба Барса мегузарад. Бозингари Манчестер не Сити не ин маротиб Юнайтед Дони Ван де Бек мехоҳад ки дар Барселона бозӣ кунад. Гапа бин ки намехоҳад ки дар Барселона бозӣ кунад. Ҳатто бобои ғулом ва Игнат Петрович ҳам мехоҳанд. Хулас, нимовизатгари Юнайтед аз ҳолати феълии худ дар МЮ розӣ набуда тағйири клуб карданест. Агент ва наздикони Ван де Бек чунин ақида доранд ки барои рушди минбаъдаи бозингар Барселона варианти идеалист. Аммо гап сари ин ки худи Барселона чандон завқманди бозингари голландӣ нест. Аз сӯи дигар голландии рақами 1 Барса Роналд Куман дар ин бора хомӯш аст. Аслан Барса дар ин мавқеъ бозингаронро ба таври кофӣ дорост ва боз дар навбати омадан чандин нафари дигар истодааст ва худо медонад ки ин гузариш амалӣ шавад. Аммо бозам гуфти Игнат Петрович чем чорт нишутид.
ҳама медонад ки ман дар Барселона бозӣ кардан мехоҳам. Ман таҳти роҳбарии Куман бозӣ карданро орзу дорам ва фикр дорам масъалаи гузариши ман ба Барса ҳалли худро ёфтааст. Айни ҳол бошад тамоми ҳушу гӯши ман ба баромади мунтахаби Голландия дар чемпионати Аврупо банд аст, гуфтааст Мемфис Депай дар конфронси матбуотии мунтахаби Голландия. Роналд Куман сармураббии Барселона ҳам гуфтааст ки хеле хуб мебуд агар ин гузариш моҳи январ сурат мегирифт, аммо ҳозирам айни муддаост. Ҳанӯз шартнома ба имзо нарасидааст, аммо ин кори вақт аст. Гузариши Мемфис Депай ба Барселона дар саргаи трансферҳои Барселона меистод ва ахиран ин гузариш ба амал меояд. Бояд гуфт ба гузашти Депай пеш аз ҳама худи Куман ҷонибдор буд. Депай низ дар ҷавоб ба ин иштиёқмандии ҳамватани худ бо Лион тамдиди шартнома накарда, ҳамчун агенти озод ба Барса гузаштанист. Албатта дар хати ҳуҷуми Барса бо назардошти Месси, Гризман, Агюро, Дембеле ва боз як туда майда чӯйдаи дигар ҷо гирифтан хеле мушкил аст. Аммо аз аввал Депайро ҳамчун бозингари ҳайати аввалия харидорӣ кардани буданд. Яъне Куман ба ӯ ваъда дар ҳайати аввалия ҷои гирифтанро додааст, зеро бо ҳама хоксорӣ Депай дар пушти сояи Гризман ё Агюро нишастанӣ нест. Ӯ инҷо барои бозӣ хоҳад омад. Хуб, барои имрӯз тамом. Аз шумо шаҳру тавзеъ ин хабарҳоро интизорем ва хуб мебуд зери ин видео як лайки равғанӣ мемондед. Бозам бароятон барори кор ва хушии рӯзгор. Онҳое ки ҷашну тӯи мавлуд ва дигар хушӣ доранд, аз номи Барса ТЖ табрик. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.